ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. дар бораи барномаи пардохт маълумот дода будам ки бо мурури вақт боз якчанд навигариҳои дигар дар ин барнома замт шуд ва мехоҳам ки имрӯз барои шумо расонам. барои онҳое ки аз ин барнома огаҳ нестанд, кӯтоҳ ва мухтасар мегӯям ки тариқи барномаи пардохт метавонед аз дигар давлатҳои истода ба Тоҷикистон, ба якчанд шаҳрҳои Тоҷикистон, яъне ба хонаҳои худ аз ҳамин ҷо истода продукт равон кунед. Инчунин масолеҳҳои сохтмонӣ боз аз дигар давлатҳои истода ҳатто пули барқи хонаи худро ҳам метавонед супоред. хулоса якчанд навигариҳои дигар дар ин барнома ҳаст ки мехоҳам ки дар имрӯза видео бароятон расонам. видеоро то охир тамошо кунед, ба ёру дӯстони худ фиристед ва маълумотҳои пурраро оиди ин барнома гиред. дар Play Market кашалок пардохт нависта программаро скачат кунед. агар iPhone бошад, аз худи сайти pardokht.ru метавонед дар омада харидорӣ кунед. ба барнома дохил шуда ба номери телефонтон регистратсия кунед. код барои даромадан 2 бор занед ва ҳар даромадан ин кодро мепурсад. пеш аз харидорӣ метавонед пополнитро пахш карда кашлокро пур кунед. суммаро менависед. инҷо гузашта рақами карта, мӯҳлат ва коди пушти картаро занед. маблағ ба кашлокатон мегузарад. пас аз ин метавонед ба интернет магазин дароед. хуб, акнун инҷо продуктаро пахш карда, инҷо категорияро пахш карда продуктаи лозимиро интихоб кунед. ин нишонаи корзинаро пахш карда ба корзина метавонед равон кунед. барои ба главни гузаштан аз боло пардохтро пахш кунед. хеле мебинем якум магазини хӯрока, дуюм стройматериал ва дигар чизҳоро метавонед аз инҷо пайдо кунед. аз боло категорияро пахш карда маҳсулоти сохтмониро ҳам метавонед интихоб кунед. дастафки инҳо танҳо ба душанбе, дастафки продукта бошад, шаҳрҳое ки дар рӯи экран мебинед, ба ҳамин шаҳрҳо дастафка мешавад. пас аз интихоби продукта аз боло ин нишонаи корзинаро пахш карда гузаред. ҳамаи чизҳоро як бор дига аз назар гузаронед ва дар поён ному фамилияи одаме ки бояд ин чизҳоро гирад нависед, адрес ва номери телефонаш. дар давоми як шабонарӯз продуктаи шумо то хонаатон бурда мерасонанд. худи ман ин программро қариб тӯли 2 сол аст ки истифода мебарам. баъзан дар рӯзҳои ид ба кӯдакон чиз равон мекунам. инчунин мешавад ҳолатҳое ки аз ягон дурдаст, ягон наздикони шумо дар балниса аст ё ки дар ягон осоишгоҳ аст, метавонед аз ҳамин ҷо истода барои онҳо продукта заказ кунед.